ما امسال 10 اختصاصی نو جاری کردیم 10 اختصاصی نو و سال 2021 نیت داره که باز زیاده از 20 اختصاص دیگر رو جاری کنیم. ин суханронӣ ректори донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Ҷамшед Ҷӯрезода буд ки вобаста ба фаъолияти донишгоҳи мазкур давоми соли 2019 шунида шуд. бино ба иттилои номбурда байни наздик 40 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мақоми сеюмро ишғол кардааст. ҳоло дар донишгоҳ 80 ихтисос дар шӯъбаи рӯзона ва аз рӯи 31 ихтисос дар шӯъбаи таҳсилоти фосилавии таҳсил ба роҳ монда шудааст. донишгоҳ нақша дорад ки то давоми соли 2021 боз 20 ихтисосҳои гуногуни таълимиро ба роҳ монад. ихтисосҳои нав бештар ба самтҳои дақиқ, илмҳои дақиқ, иқтисодӣ, хоб самтҳои дақиқ, иқтисодӣ, филология, яъне филология, журналистика тавр дорад. зимни гуфту шунид байни рӯзноманигорону ректори донишгоҳ иттилоъ дода шуд ки айни замон дар донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров 20822 нафар донишҷӯён таҳсили илм доранд. аз ин шумора 1500 нафарашон аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон мебошанд. дар қисмати саволу ҷавоб намояндагони расонаҳои хабарӣ вобаста ба робитаҳои байналмилалии донишгоҳ, таъмини хатмкунандагон бо ҷои корӣ, таҳсили донишҷӯёни хориҷии кишвар саволҳо пешниҳод намуда посухҳои мушаххас гирифтанд. ҳамагӣ он донишҷӯе ки ба чин таҳсил метавонанд ҳамагӣ 15 нафарро ташкил медиҳанд. имрӯз қариб ҳамаи онҳо баргаштанд, лекин ҷо ҳақиқат чи аст ки таътилот аст, таътил аст ки онҳо вақте ки ба чин ба хондан мераванд, онҳо ариза менависанд дар бораи хориҷ шудан аз донишгоҳ. он барномае ки онҳо дар чин таҳсил мекунанд, این برنامه با برنامه بکالوریاتی دانشگاه ما موافقت نمی‌کنه. بیشتر در چین آنها با آموختن زبان‌ها، خصوصا زبان ابتدایی و انگلیسی مشغول هستند. بنابراین موافقت دانشجویان درباره خارج‌ها عریضه پیشنهاد می‌کنند و وقتی برگشتند آنها درباره برقرار شدن در پست پیشینه عریضه پیشنهاد می‌کنند و حتما آنها برقرار می‌کنند. масъалаи дигаре ки дар нишаст ба он таваҷҷӯҳ карда шуд, ин таъмин гардидани донишҷӯён бо хобгоҳ буд. Ҷамшед Ҷӯрезода гуфт ки имрӯз танҳо 20% донишҷӯён бо хобгоҳ таъмин гардиданду халос. ҳамчунин роҳбарияти донишгоҳ қайд кард ки дар баробари дастовардҳо камбудиҳо низ ба назар мерасад ки соли ҷорӣ марҳила ба марҳила ислоҳ хоҳанд шуд. барои ба дастовардҳо ноил гардидан сарвари донишгоҳ намояндагони расонаҳои хабариро ба ҳамкории судманд даъват кард.